батли райдершон намешава. Райдер типа тарсид бойдо қати ты батл мекунам баги гонорар та финал рӯзи 25 октябр десантура қати Бастер меброя. Мутаассифона Бастер далершора бирид. Далершо да сторис амурус кард ма бой додам. Акнун барои рехтани мӯи сар ғафз кардани риши худ ё ин ки шумо хароб ҳастед мехоҳед фарбе шавед, ё ин ки шумо фарбе ҳастед мехоҳед хароб шавед, ё ин ки қадди шумо паст асту мехоҳед қадди худро баланд кунед, ё ин ки сафедчавии пӯсти бадан доред, ё ин ки дигар бемориҳои пӯсти бадан доред, пас ба шумо маҳсулотҳои софсавдо ёрӣ мерасонад. Барои дастрас кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. Доставка дар шаҳри Москва ва Санкт-Петербург муддати 24 соат ва барои дигар шаҳрҳо бошад доставка 3 рӯз. Аз номи канали мо гап занед, ба шумо тахфиф карда мешавад. Салому алейкум тамошобинони гиромӣ, барномаи вазъияти репе ва касе мехоҳад бисомонӣ кор кунад, поён дар номерам ва телеграмашда бинависен, мефаҳмонад ки чӣ хел бисомониро кор кунед. Ва сар мекунем ай ҳафтаи гузашта, яъне ҳафтаи гузашта чӣ гап шуда буд? Чӣ хеле ки ба шумо маълум ай ҳафтаи гузашта яке аз ҳафтаҳое буд ки определёни мухлисоро камтарак шок овард, чунки ҳафтаи гузаштара темаи батлери сол 2020 камтарак ноором кард, чунки дар батлери сол 2020 чӣ хеле ки халқ мегуфтанд ки бояд десантура ва далершо бироя. Мутаассифона Бастер далершора бирид ва десантура бахика бирид ва норозигӣ аз тарафи батлерорам шуда, чунки аввал мухлисошон шуда, чунки бисёриҳо гуфтанд ки далершо Бастера биридагия ва ӯ чӣ хел ура бирид. Ва далершо да сторис амурус кард ма бой додам ёд бигирем бой додана ва да барномаи комментҳо далершо гуфт ба худо биридмаш ва ситуация чӣ шид ки яъне далершо рӯзи якшанбе қоил шид ва рӯзи сешанбе чоршанбе вақте ки бисёри баъд мухлисо гуфтанд бириди ба он гуфт ки ба худо биридмаш. В общем ситуация хеле батлери сол да всегда хеле буд, я тараф вечно ба худо биридагияш, я тараф реально биридагияш. Ва ситуация хел мешава ва батлери сол соҳиби чемпиони хича мегирад ки ба худо чемпион неста, баъд чемпион ам. Хеле ситуация рафтан мегира ва батлери сол ин чиз батлери сола ман карда наметавонад, чунки батлери сол и бояд ҳар сол бошад ва чӣ хеле ки мебинем, чӣ хеле ки ай опити худмон мушоҳида кардагем, дар батлери сол судяе ки реални ҳама розӣ бошанд дар решенияш, ӯ хеле судя вуҷуд надорад. 50% розия, 50% розӣ нест. Ва این تیم باتری سال بود در فینال روز 25 اکتبر دسانتور قطعی باستر میبرویا کدومی که داده شنبه مرحمت کنین کلوبی کینگ ساوند ساعتی 2 همتون اجداد میکنین فینال کدومی که برید صاحبی 15,000 سومونی میشوه و هفته گذشته با یک موضوع دیگه بود که ممکن که یا ما پیش میگفتم نه خیلی ممکنه لیک ممکن شد. بعدی چند قشداد کردن، بعدی چند گپ چپا توقعات کردن، شاخر اتوید داد. اتوید دا کی داد؟ اتوید دا ماریو داد، دا ریکل داد، دا الون داد، دا لند داد و دا نوی کمسی داد. اول سر کرد ای نوی کمسی کی دا اوجا دا برای نوی کمسی بسیار گپ زد کی یعنی سوما نداد دوامی سوما و خیلی ای گلاسوی معلومه دام جگه میزنه و اون میگه که پگاو میخریم با نسه چیشی دلشی و میبخشه میگم سومای خودت توریای و نوی کمسی اولیا ماگون اتویت نوده значит نوی کمسی اگون چیره جداد دوره جام دوره و اگون اتویتی اودور میتا ایشام جداد میکنیم ای نوی کمسی و الوندا ویزف داد یعنی الوندا بارویشی ویزف داد با مشاهده شخیر لندا پروتیفی خزه کردن ای الون بوده یه و برای مو الون ویزف داد که بیو قطی ما قطی تو باتل میکنم بگی گانرار تا سپانسر تو و بیو باتل کنیم در любой جا گفته گه و سببش یه که ما قطی لند باتل نمیکنم گفته قطی الون باتل میکنم از سببه که لند دا باتلی اومون جونز اپریدیلونی اتویتوش داد بچه‌های خزه 20 نوه نو کی دا شاخر ده برای که بچه‌های خزه 20 پشتی بگیم نرسیدگی یا که رسیدگی ما خدم خید نکردگیم نو همجاش یاست میفهمی که کی را میگه شاخره و شاخر اتویت داد که ما واپسی قطی باتل نمیکنم یگان خیل در یگان جا و الون قطعی باتل میکنم و الون اتویتش داد که میکنیم باتل 50,000 بگی
чӣ ба не батл мекунем, батл мешава 100% ва спонсора дидан дар кор ва хиёл мекунам вероятности и батл уже 50-50, чунки барои лайк мондан ҳар ҳафта 1500 сомонӣ дар сайти RepTJ ба 5 нафаре ки дар як ҳафта аз ҳама бисёр лайк мемона дода мешавад. Ба ҷои якум 500 сомонӣ, ба ҷои дуюм 400 сомонӣ, ба ҷои сеюм 300 сомонӣ, ба ҷои чорум 200 сомонӣ ва ба ҷои панҷум 100 сомонӣ. Лайкҳоро бояд дар сайти RepTJ гузоред, яъне дар сайти RepTJ худро регистратсия мекунед ва ба трекҳои дар сайти RepTJ буда лайк мегузоред. Рӯйхати лайк ҳафтаро метавонед дар саҳифаи тренди сайти RepTJ дастрас намоед. Ҳамчунон реперон низ метавонанд дар сайти RepTJ ҳар ҳафта 1500 сомонӣ кор кунанд. Чӣ тавр? Онҳо низ худро дар сайти RepTJ регистратсия мекунанд ва дар сайти RepTJ репи худро дохил мекунанд ва дар муддати як ҳафта 5 треки аз ҳама бисёр лайк гирифта соҳиби 500, 400, 300, 200 ва 100 сомонӣ мешавад. Рӯйхати реп ҳафтаро низ аз саҳифаи тренди сайти RepTJ дастрас кардан мумкин аст. ҳар ҳафта соҳиби 3000 сомон реперон ва мухлисони репи тоҷик мешаванд. Бо сайти rep.tj бошед. Мумкин ки спонсор пайдо шавад, барои ки батл бениҳоят батли пурсир, пур асрор, пур ҳар хел фошкунӣ, ҳар хел гапу чап мешава ва барои ҳами и батл бишава репи тоҷикӣ бо хел ақча тоза мекуна, ҳар хел багова, ҳар хел чизое ки дар репи тоҷикӣ иллюзия будан, дурӯғ чӣ будан ва лон шахер ҳамин чизҳоро тоза мекунанд, чунки мегӯянд ки на ин хеле буд, ту хел мегуфтӣ, ин хеле буд, ту хел мегуфтӣ ва вобшим батл хуб мешава. Агар ки батл шава 50%, 50-50 ма хеле коэффициент 50-50 метум. Ва Мариора Шахер основной барои аму диси задагиш барои видеои реп ҳафта гуфт ки ту чизоира гуфт ки хай дар кор нест. Вора гуфтам барои ки ман дар у фикр розӣ нестам. Шахер фикр мекунам именно у чизеро ки ту причина кардиву бисёр такрориш кардӣ, у чиз интихоби маъруф набуд. У чиз интихоби маъруф нест ва у чиз агар ки маъруф интихоб медоданаш, вай худаш точно интихобиш намекард. Барои ҳамун чизеро ки ай таваллуд шидан ҳамин чизо метанад, у чиза то охири умрта хатид мегардонӣ, барои ки ма ва турам бенуқсон нестем. Барои ҳамун ин чизоро фикр мекунам расидан дар кор нест. Барои ки ҳар дутон бародарен, барои ҳамун ма ҳамчун бародар дар байни ҳартон ҳамин гапа мегӯям ки нуқсонҳои ҷисмониву ин чизоеро ки ту интихоб карда наметавонӣ, ҳамин чизо ба мисли ном, нуқсонҳои ҷисмонӣ ва дигар чизо. Ва темаи дигар ки ай ҳамада темаи шоковияи дина як видео дар канали Сунат Шарипов биромад ки дар уҷа Сунат гуфт ки батли райдершон намешава. Сабаби батли райдершон нашидан и маслиҳатҳо туғри нагирифтани Сунат ва Зафар Райдер. Яъне Зафар гуфтае ки мара загранпаспортро тайёр кӣ ва бояд ду каси дигара қатъим мегирам, ҳамворам билетошуна тайёр кӣ. Ва Сунат гуфтае ки ман ҳамун суми ки гуфти гонорар додамат, яъне ман наметавонам далиши дига корота бикунам, бача ман иҷа расходоми так дафиган ва райдер ҳами тони Сунат махул намешава ё ки насраниёи райдер набуд, мега ки давай ман сум тароӣ мекунам, батл намекунам. Иҷа да бисёриҳо мухлисо гуфтесан ки райдер худаш визу пардохт, бо худаш отказ кардестай, бачаҳако хирсан нашен, яъне батли райдершон мешава. Дек ҳамун рӯзи гуфтак 22 октябр буд, кай буд у рӯз намешава, мумкин ноябро дашава. Лек ҳам қашабунтон ки мешава. Райдер отказ накарда, райдер просто нофаҳмоиё да иҷа омадагиян. Ва бо баъди видео карданаш Сунат хати райдер чахчах кардиян, уже общий язык ёфтиян, яъне райдер ба кала гирифтае ки хай ман документума тайёр мекунам ва ҳамин батла мекунем ва барои ҳамун бачаҳако хирсан нашен ки батли райдершон намешава ва райдер типа тарсид боидод, не хел нест.
просто як нофаҳмоӣ шудаги ҳамаи корда байнда як нофаҳмоӣ мешава, вероятности барҳам хӯрдани кор мешава ва бо общий язык пайдо мешава ва дальше бо доверие зиёдтар мешава ва кор хубтар мешава. ин буд вазъияти реп ҳафтаи гузашта. ҳамин қадар информатсия буд, ҳамаша кӯтоҳ карда ба шумо фаҳмондем ва сути гапа ай тарафи ай назари худмон ба шумо расондем ки чтобы шумо агар ки ягон чизша нафаҳмида бошен ин барнома мумкин бифаҳмед. акадоме ки медонад ай темаҳо хай просто я лайк монен ва дар поёни номере ҳамда муроҷиат кунен. ҳамин қаш мода басай ай шумо раҳмат, ай мо раҳмат ба шумо ва саломат бошен, худтона эҳтиёт кунен то барномаҳои оянда.